салом алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатио хубай духтарако раст продажаи калон ма имрӯз шумода нишон метиҳем. Хоҳишмандо бисёр либосҳои кӯдакона пурсида будед, либосҳои мактабӣ марамат як нуқтаи савдоро тавсия метиҳем. 108 магазин тарафи пажарка якм дарвоза якм ряди магазинҳои шишагӣ мешавад. Ҳамаш бори гуанҷоай. Инами кофточкаву юбкои фасони бори гуанҷо доранд беҳад хушрӯ. Нархошам 50 сомон 100 сомон ай духтаро. Ира бинен охи чихе фасонча размеро аз чанд сола то чанд сола? از صنف یک تا صنف 4-5 هست. از صنف یک تا صنف 4-5 هست دخترکو. اینا باری گوانجان 100 سمشه. اینا مدل تا صنف 7-8 هست. نگاه کنین. اینجاش 100 سومونه شای هزی تا آخر تماشا کنین 50 سومونه‌اش هم نشون میتیم باور کنینم که خوشرویی که نگاه کنین آخه اینا کачественный кофточка کسی در کار باشه حتما مغازین 108 بیاین. انمی یکم دروازه ایش ببینین هیچ نمیشه شوتا میپوشونین کودک دخترو. اینا 100 سومون кофточкаи оригинали бори гуанҷо духтаро. اینا ببینین چه مدلکو بسیارن. کدومش که میگیرین دخترکو مدلش بسیارای منه. اینا ببینین ایشایش دفعه‌سونای ایشایش دفعه‌سونای همه همین دخترو منه. دیدین چه خوشروچانه اینا 100 سومونی منه ایجا ببینین اوستین دروز استای اوستین کالت استای خوشرو کنه اینو منه аҷоиб фасонак нархошон духтарои азиз 100 сомон این моделоша инош 100 сомон ҳозир то охира тамошо кунем 50 сомоношам нишон метиҳем. ина остиндар модели остиндарозам доранд иноям 100 сомашана ҳамаш бори гаванҷоан духтаро мана 100 сомон бинен чӣ фасончаян ино обтобишон хучон 130 омадагиай лекин шумо да кам мондагиай и бад бинен магазиншона дигар намуд кардагиан и борора порсол оварда будан ҳами қаш мондагиай бовар кунен донада 180 ми кофточкора мефурӯшанд лекин шумо да ҳозир аксияда 100 сомонӣ неми моделора метиҳанд. марамат духтаракои азиз касе дар кор боша то синфи 7-8 размер будай биёен айпеш тамошо кунен касе имконияти омадан надора пас нависен шуна сурат мепартояндтона ҳа интихоб кунен мана дар авакак доставка бурда мерасонанд духтаро ҳатман омада неми кофточкора бинен дар ҳақиқат ҳам кофточкаошон хушрӯ качествашда гап нест мана и моделакора бинен қанежни хушрӯване мана диден духтаро ино 100 сомонӣ ҳамаш 100 сомон инамино модел беҳад зиёда ина нигоҳ кунед на модело беҳад зиёда ё ними дигарша баровардагӣ нестанд дар пачкояй биёен мактаби харидани бошен либосҳои хушрӯи гуанҷӯ пас пешенамяпа биёен баъд сарафанчико ҳаста ё чанд сум ва духтарако сарафанчик 50 сомон дар ягон ҷо диден турецкай аз ҳисобе ки гуфтам ку магазиншона дига чӣ кардагиян и борое ки мондагия инора беҳад нархи арзон додесиян ягон ҷода шумо турецки сарафана ин нарх намебинен арзон ҳозир турецки сарафан 250 сомон арзонша гуфтестам дар бозор 250 сомон лекин ина бинен ҳамира шумо метавонед аз ин нуқтаи савдо 50 сомон гирен кам мондагия баъд юбкаошам ҳаст аз ино фақат синфҳои як дида мондагия сарафанчико ана баъд юбкаорам ҳастанд юбкаои хушрӯ юбкаошон 80 сомонӣ инорам турецкиян мана бинен чихе юбкаои туркӣ фасон мана аз ин чандта модела ино размерошон чихе мондагиян ина 3-4 мешава якдонагӣ дудонагӣ мондагиян туркӣ тозашай духтарако ина пушаймон намешавен пат намезананд сифати беҳтарин доранд духтарако пушаймон намешавен ина касе ки гирифтанияй ҳатман биёен 80 сомон кадомша ки мегирен ина 80 сомон юбкои хушрӯ ина ин модело ин моделош 100 сомонӣ мана и то 150 то 180 мефурӯхтанд ҳозир бошад оптовиш худаш 130 будай ҳозир бошад 100 сомон донада мана размеро аз ин модел ҳастай ина касе ки мекофт ҳатман биёен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза якм блок духтаро
ряди магазинои шишагӣ. И калготиётон чанда? Бу мекна моя бои хушрӯ. Запхдоракои фасон 40 сомон духтарако. Мана бинен 40 сомон. Ман фақат мегирам 50 сомони кӯдакомда. Иҷада 40 сомон будай духтарако. Диден? Аҷоибот. Ина ҳамиам 40 сомон. Барости ман фақат худам мегирифтам кӯдакода 50 сомонӣ мегирифтам. Ки у сол буд. И сол бо мумкин қимат шуда бошад. Ина 25 сомон. Ина диден? Турецки. Ана бо 10 сомонҳошам ҳастай. Ана ино 10 сомон. Иноям Туркия. Марҳамат, ина хоҳишмандо метонен аз нижни билёшон сар карда то ҳамин сару либосшона аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Қахшру иёям чанд сомиям 25? Мана размиракора диден чӣ қадar размиракои хушрӯ дора? 25 сомон. Ҳатман тамошобинони азиз биёен. Топикотон чанд сомон? Ина духтарако 25 20 сомонӣ метиан топикора. Турецкиан. Мана ин моделшам ҳастай диден? Иям ҳамин нархая? 25 20 сомонӣ метиан. Майкошам ҳаста? Майкошам ҳаст. Ёш чия голфикан? Ё голфикои 10 сомон. Ина хеле голфикоям доранд духтарако 10 сомонӣ. Марҳамат, ина каседа дар кора им 25 сомона. Ина то размерашон то чандай? Размерашон 4-5 ам хеле мондагия, 1 мондагия размерашон хай бисёр нест, хай сифо 1-2-3 мешавад. Ина сифо 1-2-3 ба ҳазур мешавад духтарако. Марҳамат, ина нижни билёшонам метонед аз иҷа харидорӣ кунед. Ана баъдан духтаро 50 сомон на кофтичкора мегзарем, қисми 50 сомон. Ё бори киҷоян? Ё ам бори гуанжуан. Бори гуанҷои духтарако ина ин модело 50 сомон. Марҳамат, бо тамошо кунен. Ира бинен. Остин калташам ҳаст, остин дарозшам ҳаст. Мана хушрӯам 50 сомоноям фасон духтаро. Сифои 4-5 ҳаст. Ина бори гуанҷу, ина иш бо туркӣ будай 50 сомон. То синфи 4-5 размер ҳаст. 50 сомон духтарако. Ҳатман биёен. Ай пеш бохтон бинен. Бо вай дорум. Пахтагиёи чӣ? Пахтагиё чанд сомон? Пахтагиёро 80. Ана ихе кофтичкои пахтагиам ҳаст духтаро 80 сомон. Мана ина вишифкадор вай қахшру чанд ино. Мана духтаро ира бинен. Чанд сом гуфтен? 80 сомон. Ай духтаро ира фасониша бинен. Пахтаги тозая бори Туркия. Мана иш гуанҷу. Марҳамат 80 сомон духтаро беҳтарин нарх. Бисёриё пахтагӣ мепурсан, бисёр кӯдако аллергия доранд. Ина пахтагиёшам ҳастай. Мана 80 сомон. Ина кофтичкои пахтагӣ 80 сомон. Духтаро ҳатман биёен ай пеш тамошо кунен хитон. Хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҳоҷ бо новинка доштиям духтаро то охира тамошо кунен. Ой ҷадайқа сарафанҷикои хушрӯ. Ё чанд сми? Ё 100 сомон. Ё ам Туркия. Мана духтаро нигоҳ кунен сарафанҷикои турецки буда иҷада 100 сомон. Мана хоҳишмандо стилакошон хушрӯи айпеш бо биён хитон бинен 100 сомон. Чӣ тавре гуфтум ҳами ядрӯзада барои кӯдако ма худам пурсидаистам чанд ҷора турецкиёра 250 сомон болои ай нархошон. Лекин иҷада шумо 100 сомонӣ сарафанҷикои туркиро метонен харидорӣ кунен. Лекин размерош калони бад надоред да? Дорен? Бодай размеро бодай духтарако. Марҳамат, ина биёен. То синфи 3-4 размер ҳастай. Ина метавонен ки дархост кунен. Дарава как шумода доставка мекунанд. Мана ё ки биёен хитон ай пеш бинен борошона. Ира бинен. Кӯдака бигирен биёрен бо нақстар мешавад. Ҳама чиша як бора ай ҳамин магазин метонен бо нархи арзон харидорӣ кунен духтарако. Ина бинен охири чихе ҳама намуда доранд сарафанчик. Ҳам тёмносини, ҳам сиёҳ. Ҳама моделош ҳаста. Хушрӯанеё. Мана ин кофтичкоям 50 сомон бо размерош калоная. Мана 50 сомон. И синфо 6-7 мешидай. Диден бори гуанҷу а? Бори гуанҷу ина моделаш. Ина шута мепушонен кӯдакда ҳеҷ намеша. материалш фасонай духтаро. Марҳамат, дар ҳақиқат ҳам кофтошон фасонакай. Ана чӣ гуфтанӣ будум духтаро?
вақте ки омаден 108 магазин бои абайёро дида пас нагарден. Ина бор бисёр доранд. Ино просто магазиншона дигар кардан, абая овардан. Инами қачи мондагиай бо нархҳои беҳтарин пешниҳод кардестиянд. Дохил шавен, бинен, борошона боваридору маъқултон мешава. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. Хайр, саломат бошен.